духтаро, аҳли гурӯҳ, салом подписчико, салом апао, хоҳаро, модаро. Имрӯз дар ин навори ман тарзи часпондани остин ва чӣ хел таи кашро буридан ман ба шумо мефаҳмонам. Ҳар як дузанда тарзи часпондани хича дора. Остина чӣ хел мечаспонанд, ман чӣ хел остин мечаспонам ба шумо нишон медиҳам. Остинам хел оддӣ, тагиш манам хел резин, айнимш манам хели аминам резин часпонишам дар шумо амин навор гирифтагиам. Остин кашиш наметиҳад, мана бинед хуча партофта истодагия, ягон ҷош зиёдтӣ лишни нест, лавои доман кашол нест. Манам хел ин катара дар навори пештара нишон додам духча. Пеш аз навора сар кардан духтаро инро гуфтаниям ки як бонуи зебо аз Россия нависондаст ки моддари ман 63 сола доим навораи шуморо нигоҳ мекунад. Аз рӯзе ки навораи шуморо тамошо кардеста, рости гап 4-5 та зиёд кирта духтагия. Мо беҳад хурсандем ки мисол моддари мо ҳуша ба ҳамин кирта дӯзӣ мегирад. Барои чӣ гуфтаниям? Холаи маҳваш, худо парвардигор шуморо 100 сола кунад. Шумо ки 63 сола дар сари мошина шидем кирта духтастед, ман миннатдор аз замин то осмон. Худо шуморо нигаҳбон бошад, худо шуморо 100 сола кунад. Ана кирта духтара напартоен, духтан гирем иншааллоҳ ёд мегирем, бо муки ки дузандаи номии Россия шавем. Боз инро гуфтаниям ки духтаро ки дар Россияен, занои дар Россияен, худо ҳаматонро нигаҳбон бошад. Раҳмат барои суханои хубтон, раҳмат барои дастгириётон. Холаи маҳваш як борига ба пеш. То охир шафақат тамошо кунед духтаро. Тарзи часпондани остин бо бисёр ҷоша фармодагиём. Духтарои хушрӯи ман, духтарои аҳли гурӯҳ, духтарои подписчико, ҳамаи бонувон, ҳамаи бисёриё дар ҳамин остин танқисӣ мекашен, барое ки бисёрш мегӯяд ки чӣ ба остина то хурдагӣ мебиёяд, чӣ ба манам ҷаш мекаша. Рости гап ҳамин ютубда бисёр наворҳои чӣ ҳастанд ки чӣ хел мерка мегиранд, мекашанд. Ман рости гап ҳози ҳамия бе лекала ҳамин хел мекашмша. Фақат кушодиша мемонам, кушодия мемонам. 23 на медузумш 1 сантиметр 22 мешава. Ина хатман ҷада мекашам. И остин мо поёнаш ҷаш айнимаш чимчимак дора, ҷаш не поёнда не байнтар дора, камакагия 10 сантиметр боло. Дарози остин дарозай, барое ки и ранги фонарик места. Остина кушодак пора мекунем. Баъд нами духтаро расшоти амон клиентуна мегирем. Инҷа дасташ бузбала боша, камтар памтар мемонем. Ама уқат бузбала нест. Баъд ҳамин кашидагима чен мекунам. Чен мекунам, таи кашаш ина 24, 1 сантиметр ҳаққи духт. Ина хати кашидагимон 1, 2, 3, 4, 5, 6, 12 сантиметр қариб чимчимак мебиёяд духтаро. Аки намҷаи мара ҳозигар гирем ҳамин остина, намҷаи ина худаш 11 сантиметр омадай. Ина ҷа 23 медузумаш 22 мешава. Баъд духтаро поёна чанқе кушод мехоҳем мондан мегиренам барои хоҳиши чимчимак. Ҷаш бисёри баъд агар ҷамъ шава, ина 15-16 сантиметр мемонам. хати рост амҷа мечаспонем. Агар ки мелқати маълум нест, ман ҷа ручка қати мекашам. ина хати дигаримон ҷадай. Агар дидем ки духтаро клиентон бузбала боша, бисёри баъд ҳамҷа чиқир назанен. Камакка метонем болотарак равен, анам хел болотарак бе бо иҷа чиқири баъд назанем. Барои чӣ ҷа мо хел чиқирак мезанем? Вақте ки таи каша мебарем ҳамҷа мо гирдак мебиёяд ку поёнаш, анамҷа бояд камака гирдитон маълум шава. Арӯи ҳамин хатои кашидагимон мебарем оз духтаро. ана зиёдтиёш духтаро айбарш ки зиёд мекунад, айбарш зиёд мекунад гора дар эзош хуш мекунем. Нигоҳ кунем, ман хел рост додестам, ягон хел дурна надестам. Мисол як хелаш полукруг мезанам барои остини тангак, иҷа ҳатман кушод мемонем, баъд мана хел тангак мебиём. Камакак и то бо омадем ҷа камтар рост шавем. Баъд барои остини тангак дроз гирифтан дар кора, барои имҷаш халтагӣ накуна, остинтонда хушрӯ дар даст хушрӯ шина. То ақша намебурам, барои ки дар кор меша болош. Ина ӯзма камакага даже метавонам духтаро болотарак бурам. Зиёдтӣ хушрӯ монда будам барои чимчимакош. Барои қа ина остин манам хеле мебиёяд. баъд шадарро меёвем. Ина духтаро ниги надора, нигиноша меканем. Лави остина обработка мекунем. 1-10 сантиметр боло монда. Ҷашама рассечка мемонам ози. 10 сантиметр рассечка мемонем имҷада. 10 та. 2 ташки бидроя 8 мемонам. Барои бидонем ки ай ҳамиҷа резинои қапида духтам дар кора.
اینم خیلی راستی همجدا резина کوی که برای استین هستن ҳавоиро меқапем аз сини дарун аз тарафи дарун монда ман хати ҳами бридагиётон қати туғри када ҳам хел резина сахт мекашем иҷа сборка мекунем баъде ки лави остина духтен остина ки духта буд кадем баъд ду параша мечаспонем ду параира ки часпондем духтаро ай лави анамиҷа ина нигоҳ кунен ай тарафи мана гирди нева камакак истар монда где-то ҳозир ман мегӯм шуморо чанд сантиметр 13 сантиметр меша расечка мемонен ай ҳамиҷа ҳар ду тараф бояд як хел боша 13 сантиметри ду қатор чимчимак медавонен ана ки духтаро таги каша чӣ хеле мебарем ина нигоҳ кунен ай ма ҳамаш якчинай диден неки кушоди калона иҷа таги каша ҳозир аждама майдаҳак баридагӣ айму вақташ гуфта будем ки майда бибарен ҳозир китфа мегирем чанд қай ҳаст ба ҳамиҷа гирда кашида тарафи ис мебарем неки пеш ай кашидан ана ина болонгиша ҳатман пеш мекашем и тараф рост мекунем ай у тараф ана хеле меброя бо вақте ки у тарафа ки бирдем бо ҳамя болоша ус мекашем старатся мекунем ки фақат пеша бисёртар бирем пушта камтар ба вақте ки бурдем тайёр ки кардем бо дар охир бо анам хеле мемона пушташ зиёдӣ бояд пушташ анам хеле зиёдӣ бояд бимона духтаро китфоша ҳашт мемонам где-то як сантиметраш медроя худаш туғри мешава инам ҷара хат мекашем як камакак пеш мебиёрем мубайна туғри мекунем ҳамиҷара чен мекунем бузки 24 сантиметр бояд боша ай пушти хати кашидагитон манам хеле монда чен мекунем ина 23 24 шид ина бо духтарои хушро бо як бор дигаам чен мекунем агар майдагӣ кунад бо мебаремаш ина 24 бисёриё духтаро ба ҷадвал кор мекунанд ина ама бе ҷадвалам туғри ғалтид гирди ҳамиҷа қатӣ бо тарафи у тарафша гардонда у тарафша мебарем ана ки духтаро бинен у тарафамо бирдем усу кашида будем бо и тарафша ис мекашем истар мебарем мобайна туғри мекуне анам хел у тараф зиёдӣ кард бо и тарафша мебарем и тарафам 8 сантиметр китфош баъд хат мекаша як бор дига намиҷара чен мекуне ки ижда чанд монден 9 бад инам ҷара 9 мемонена барои ки ҳар даҳамҷо туғри ғалта бо як бор дига чен мекунем ҳами тарафа бист се омад камака 23 омад камакака поёнтар мебарем мешава 24 ина духтарои хушрӯ бояд ҳамҷа 24 бояд боша ина дидед туғри 24 шид тамом ана ки дарзое ки биридем ҷои алка кушода меша закрепкотона мемонен ҷое ки вутичка дора вутичкорам сахт мекунен ҷое ки дарз аст ҷора сахт мекунен остин мечаспонем